ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд. нашри барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. имрӯз сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар ноҳияи восеъ идома ёфт. нахуст дар шаҳраки ҳулбуки ноҳия бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боғи марказӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. иншооти мазкур ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ва дар доираи татбиқи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ пурра навсозӣ карда шудааст. гузориши Садриддини Сироҷдин ва Холмуҳаммади Давлат. 4 октябри соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба ноҳияи восеъ ташриф оварданд. мақсад аз ин сафар ифтитоҳи як қатор бинову иншооти дар доираи нақшаи чорабиниҳо ба истиқболи ҷашни муқаддаси миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида мулоқоту дидорбинӣ бо мардум ва шиносоӣ бо вазъи зиндагии онҳо мебошад. дар маркази ноҳия сокинони касбу кори гуногун, сарвари раъятпарвар ва мардумсолори хеш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. جان و جهانی مایی ای پیشوای میلاد خورشیدی رهنمایی ای پیشوای میلاد از همتی بلندت روشن چراغ دلها بالای دیده جایی ای پیشوای میلاد بالای دیده جایی ای پیشوای میلاد شخصتونی ملتی ما زنده باد تکیه‌گاهی دولتی ما زنده باد تکیه‌گاهی دولتی ما زنده باد شخصتونی ملتی ما زنده باد تکیه‌گاهی دولتی ما زنده باد تکیه‌گاهی دولتی ما زنده باد همچو خورشید نور بخشی کشورم همچو خورشید نور بخشی کشورم پیشوای تاجیکستان زنده باد پیشوای تاجیکستان زنده باد پیشوای تاجیکستان زنده باد این صبح منور روشنگری کشور 30 سال مبارک بر خلق مظفر این صبح منور روشنگری کشور 30 سال مبارک بر خلق مظفر افتخاری عالی سامان زنده
نورد روشنگری کشور 30 سال مبارک بر خلق مظفر این صبح منور روشنگری کشور 30 سال مبارک بر خلق مظفر 30 سال مبارک بر خلق مظفر بر دیاری رادمردانی وطن پیشوای تاجیکان آمد خوش آمد در این صبح مبارک آفتابی نورفشان آمد خوش آمد پیشوای تاجیکستان زنده باد آفتابی وقتی ما رخشنده باد خوش آمده پیشوای معظم ملت нахуст президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳраки ҳулбуки ноҳия боғи марказиро ки ба истиқболи ҷашни сисолагии истиқлоли давлатӣ ва дар доираи ҳадафи солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ пурра таҷдиду навсозӣ шудааст мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. боғ дорои ду дарвозаи мунаққаши бо унсурҳои миллӣ оро ёфта мебошад. масоҳати умумии боғ 3,5 гектарро ташкил медиҳад ва дар он шароити хуби истироҳат фароҳам оварда шудааст. иншоотро сохтмончиёни ватанӣ бо маблағгузории мақомоти маҳаллӣ ва саҳми соҳибкорон навсозӣ намудаанд. дар тарафи чапи иншоот амфитеатр бунёд карда шудааст. амфитеатр дорои 1000 ҷойи нишаст мебошад ва ба стандарти байналмилалӣ ҷавобгӯ буда барои гузарондани маҳфилу чорабиниҳои оммавӣ мусоид аст. акнун сокинон бахусус ҷавонони саодатманди ноҳия имкон доранд дар ин иншооти наву замонавии фарҳангӣ вохӯриву мулоқотҳои судмандро баргузор намоянд. бо ташриф овардани пешвои муаззами миллат дар ноҳияи восеъ симои ноҳия куллан ободу зебо гардида хурсандии мо сокинони ин ноҳия ҳадду канор надорад. мо ҷавонон ҷонибдори сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон будем ҳастем ва хоҳем монд. ҳудуди боғро 1250 ниҳолу дарахтони ороишии ҳамешасабз аз қабили туя, можжавелник, каштан, сузанбарг, санҷид ва ғайра зеб медиҳад ки аз ин теъдод 600 бех нав шинонида шудааст. майдони гулкоришуда ва майсазор бошад 12,5 гектарро ташкил медиҳад. дар гӯшаи боғ обанбор бо ғунҷоиши 160 метри мукааб сохтаанд. гулу дарахтони мавҷуда ба таври муосир ва бо истифода аз 1000 обпошаки худкор обёрӣ мешаванд. дар дохили боғ майдони рамзи сисолагии истиқлоли давлатӣ бунёд карда шудааст. масоҳати майдони мазкур 625 метри мураббаъро ташкил медиҳад. рамзи сисолагии истиқлоли давлатӣ дар сутунпояи зебо оро ёфтаи баландиаш 14,5 метр насб шудааст ки диққатҷалбкунанда мебошад. дар як тарафи майдон харитаи ҷумҳурии тоҷикистон ва дар тарафи дигар ба хотири ҷалби наврасону ҷавонон ба донишандозӣ ба таври рамзӣ китоб гузошта шудааст. дар ҳудуди иншоот гӯшаи қаҳрамонон ва 5 суҳбаткада ташкил гардида ҳамчунин 10 адад нишасткурсӣ гузошта шудааст. дар ин ҷо ошхона ҳам мавҷуд мебошад. барои ҷалби ҷавонон ба варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим ду майдончаи варзиши ҷавобгӯ ба талаботи бозии футболи хурд, майдонча барои бозии кӯдакон, инчунин толори саққобозӣ бунёд намудаанд. боиси хушнудӣ ва сарфарозӣ аст ки бо ташаббус ва дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бахшида ба таҷдиди сазовори сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи восеъ як қатор иншоотҳои гуногун сохта ба истифода дода шуданд ки имрӯз дар маркази ҷамоати шаҳраки ҳулбук дар ҳудуди боғи марказии ноҳия ду майдончаи варзишӣ бо иштироки бевоситаи ҷаноби олии муҳтарам эмомалӣ раҳмон сохта ба истифода дода шуд. инчунин бояд қайд намуд ки баҳри баргузор намудани чорабиниҳои фарҳангии фароғатӣ дар боғи марказии ноҳия амфитеатр барои баргузор намудани чорабиниҳои фарҳангию фароғатӣ сохта ба истифода дода шуданд ки ин боз ҳам шароитҳои мусоид фароҳам меорад. то даврони соҳибистиқлолии кишвар дар ҳудуди ноҳияи восеъ ягон майдончаи варзишии замонавӣ фаъолият намекард ва бо ташаббус ва дастуру сифоришҳои президенти мамлакат ва дастгириҳои ҳамаҷонибаи соҳибкорони маҳаллӣ мо тавонистем имрӯз дар давоми 30 соли истиқлолият тамоми шароитҳоро баҳри ҷалби ҷавонон ба варзиш фароҳам оварем ва имрӯз дар ноҳияи восеъ
18 майдончаи варзиши замонавӣ барои ҷалби ҷавонон варзишгарон фаъолият менамояд. инфраструктураи иншоот ҳамаи табақаи ҷомеаро фаро мегирад. роҳрафҳо бо истифода аз тахтасангҳои истеҳсоли ватанӣ барои сайру гашт ва таъмини фароғати сокинон мувофиқ гардонида шудааст. барои таъмини равшанӣ дар шаб 55 сутунпоя насб гардида ҳудуди боғ бо фурӯзонакҳои муосир чароғон мебошад. миллати тоҷик аз қадимулайём ихтирокор, созанда, бунёдкор буд ва хеле хушбахтист ки имрӯз ин миллат тамаддуни ориёриро пурра давом дода истодааст ва имрӯз ки мо дар яке аз боғҳои фарҳангии ноҳия қарор дорем, дар муддати якчанд соли охир махсусан дар остонаи сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон куллан симояш фарқкунанда буда, ҷои як гулгашти тамошову зебандаи ҷавонони имрӯза гашта истодааст. ин боғи фарҳангие ки мо дар он қарор дорем сабзпӯшу гулпӯш аст. ҳамаи ин пешравиҳо, созандагии бунёдкориҳо ки ҳамарӯза вусъати тоза гирифта истодааст, аз дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат сарчашма мегирад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамкории соҳибкоронро бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ шоистаи таҳсин хонда, аз масъулин истифодаи самараноки имконоти мавҷударо талаб намуданд. мукаммалсозии инфрасохтори тандурустӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар даврони солҳои соҳибистиқлолӣ бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вусъат пайдо намуд. имрӯз дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи восе асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо шароити беморхонаи марказии ноҳияи восе аз наздик шинос шуданд. барои таъмиру таҷдиди бинои беморхона ва ҷиҳозонидани он бо дастгоҳу таҷҳизоти соҳа ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо шарикони рушд аз ҷумла бонки олмонии рушд беш аз 53 миллион сомонӣ сарф намудааст. 4 октябри соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз беморхонаи марказии ноҳияи восе дида намуданд. беморхона бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд ба истиқболи ҷашни сисолагии истиқлоли давлатӣ пурра таҷдиду навсозӣ ва бо навтарин таҷҳизоти ташхисию табобатӣ таъмин шудааст. масоҳати умумии иншоот беш аз 3 гектарро ташкил дода, бинои асосии он 3 ошёна мебошад. корҳои сохтмониро ширкатҳои ватанӣ бо ҷалби сокинони маҳаллӣ сифатнок ва ҷавобгӯ ба талаботи соҳа анҷом додаанд. долонҳо, ҳуҷраҳои корӣ, бистаригардонӣ ва дигар иншооти ёрирасони беморхона бо истифода аз масолиҳи баландсифати сохтмонӣ пурра аз навсозӣ шуда, солҳои зиёд хизмат намуданашон кафолат дода мешавад. ҷомеаи солим аз насли солим ташаккул меёбад. оилаи солим бошад асоси ҷомеаи солим аст. ин таъкидҳои ҳамешагии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолияти пурсамари мо таибон зич пайваста аст. зеро рисолаи мо ворисони Сино ҳамеша дар ҳифзи саломатии мардум будан аст. хушбахтона солҳои охир ҷиҳати беҳдошти баъзи муассисаҳои тиббӣ, таъмини онҳо ба таҷҳизоту лавозимиҳои тиббӣ, бозомӯзии табибон, фароҳамсозии имкониятҳо барои расонидани хизмати шабонарӯзии кормандони соҳа ба ниёзмандон ва баланд бардоштани сатҳи иҷтимоии кормандони тиб аз тарафи давлат ҳукумати ҷумҳурӣ ғамхориву дастгириҳои ҳамаҷониба зоҳир карда мешавад. аҳли табибони ноҳияи восе низ аз чунин ғамхориву дастгириҳо бархурдоранд. рахтҳои хобу ҷевон ва дигар лавозимоти ҳуҷраҳои бистаригардонӣ тӯлонӣ истифода шуда корношоям гардида буданд. акнун бо назардошти талаботи замон пурра иваз ва ба стандарти байналмилалӣ мутобиқ гардонида шуд. ҳуҷраҳои корӣ ҳам бо мизу курсӣ, компютер ва дигар ҷиҳози зарурӣ муҷаҳҳаз мебошад. бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишварамон Эмомалӣ Раҳмон беморхонаи марказии ноҳия таъмири пурра гузаронида шуд. аз ҷумла шуъбаи таваллуд бо тамоми таҷҳизотҳои муосир таҷҳизотида шудааст. ин аз як тараф душвории аҳолии ниёзмандро осон гардонида бошад, аз тарафи дигар боиси хушнудии мо таибон аст, ки ба ниёзмандон хизмати шоиста расонида метавонем.
муддати дароз ин намуди хизматрасонӣ аз ҳисоби нарасидани таҷҳизотҳои муосир ҷавобгӯи талаботи рӯз набуд. Бо дастрасии дастгоҳҳо ва лавозимотҳои нав хизматрасонӣ ба модару кӯдак ҳоло хеле хуб гардид. Дар ҷавоб ба ҳамаи ин ғамхориҳои сарвари давлат, президенти ҷумҳурӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сипоси аҳли кормандони соҳаи тиббӣ ноҳия расониданиам бовар мекунонем, ки дар оянда ба халқ ва миллати худамон содиқона хизмат мекунем. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки беморхонаи марказии ноҳия аз 10 шуъба аз ҷумла шуъбаҳои қабул, ташхис, кӯдакона, ёрии таъҷилӣ, амалиёти ҷарроҳӣ, ҷарроҳии кӯдакона, ҷарроҳии калонсолон, бавлияшиносӣ, интенсивӣ ва таваллудхона иборат аст. Беморхона дорои 194 кат буда, дар он шароити зарурӣ барои ташхису табобат мавҷуд мебошад. таҷҳизоти нав васлу насб шуда аз ҷумла рентген, ултрасадо, дастгоҳи сабти барқии дил, кювез, асбобҳои ҷарроҳӣ, намудҳои гуногуни обиаткаш, дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ, оксигенератор ва ғайра истеҳсоли ширкатҳои бонуфузи ҷаҳонӣ мебошанд ва бо истифода аз ин гузарондани ҳама гуна ташхису табобат имконпазир аст. Дар доираи лоиҳаи ҳифзи саломатии модару кӯдак ва беҳтар намудани самти ёрии таъҷилии тиббӣ дар ноҳияҳои вилояти Хатлон ба беморхона 120 номгуд дастгоҳу таҷҳизот ва лавозимоти тиббӣ ворид карда шудааст. Қаблан дар ноҳия барои расонидани чунин хизматрасониҳои тиббии муосир ба аҳолӣ бо истифода аз таҷҳизоти рақамӣ мавҷуд набуд. Аз ин рӯ сокинон ба дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҷумла шаҳри Душанбе мерафтанд. баъди таҷдиди пурраи беморхонаи мазкур ва муҷаҳҳаз намудани он бо технологияи навтарини соҳа, сокинон имкон пайдо намуданд, ки дар маҳал пурра ба ташхису табобат фаро гирифта шаванд. дар беморхона беш аз 450 нафар хосат табибон, кормандони миёна ва хурди тиб фаъолият доранд, ки дорои таҷрибаи ғании корӣ буда бо истифода аз технологияи навтарини соҳа ба аҳолӣ хизмат мерасонанд. давоми солҳои соҳибистиқлолии кишвар дараҷаи пешрафти соҳа дар ноҳия чанд зина боло рафтааст. танҳо давоми 3 соли охир дар ҳудуди ноҳия 12 муассисаи табобатии давлативу хусусӣ бунёд ва мавриди истифодабарии умум қарор дода шуд. мо табибон подоши дастгириву ғамхориҳои ҳамешагии пешвои муаззами миллат ба он талош дорем, ки ҳамеша дар пеш саломатии мардуми ноҳияро гузошта содиқона ба халқу ватан хизмат намоем. об бо истифода аз таҷҳизоти барқии офтобӣ гарм ва ба беморхона таъмин карда мешавад. ҷиҳати таъмини доимии қувваи барқ дар беморхона 2 трансформатори нав бо иқтидори 1000 киловатт насб шуда, ҳамчунин 2 дастгоҳи дизелии истеҳсолкунандаи барқ бо иқтидори 150 киловатт мавҷуд аст. дар доираи лоиҳа иншооти обтаъминкунӣ ва корезии беморхонаро низ аз нав сохта таҷҳизотро пурра иваз намудаанд. дар иншоот таҷҳизоти гармидиҳии замонавӣ васлу насб шудааст. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъмиру таҷдиди пурра ва муҷаҳҳаз намудани беморхонаи марказии ноҳияи Восеро бо таҷҳизоти замонавии соҳа тӯҳфаи арзишманд дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои сокинон ҳисобида кормандони соҳаро ба эҳсоси баланди масъулият ва истифодаи самараноки имконоти мавҷуда дар самти ҳифзи солимии аҳолӣ ҳидоят намуданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакии ноҳияи Восе мавзеи таърихии ҳавзи Қайнарро ифтитоҳ карданд. иншооти фарҳангӣ дар доираи таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо усули меъмории замонавӣ аз тарафи хоҷагии деҳқонии Файзи Саид бо сифати баланд бунёд карда шудааст. дар ҳудуди мавзеъ дарахтони ороишии маҳаллӣ ва аз хориҷ воридшуда аз қабили арча, манголия, клиён, каштан, сирен ва дигар навъу намуди дарахтони сояафкан шинонида шуда, замини он майсазор карда шудааст. гулу бутаҳои ороишӣ ва ниҳолҳои дарахтони сояафкан дар хоҷагии деҳқонии Файзи Саид парвариш карда шудааст. дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва иҷрои дастуру супоришҳои президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз тарафи роҳбарияти хоҷагии деҳқонии Файзи Саид имкон фароҳам оварда шуд, ки ин ҷо ба макони зебову дилнишин табдил ёбад. баъди мавриди истифода қарор гирифтани мавзеи таърихии ҳавзи Қайнар, 20 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кор
таъмин гардид. ҳавзи қайнар манбаи асосии таъмини оби нӯшокии шаҳри ҳулбуг ба ҳисоб мерафт. тавре аз сарчашмаҳо бармеояд, оби нӯшокӣ аз ин ҷо то шаҳри ҳулбуг тавассути қубурҳои сафолин бурда шуда буд. мавқеи ҷуғрофӣ ва санъати волои шаҳрсозии ниёгон дар мисоли қайнар бори дигар миллати тамаддунофар будани тоҷиконро собит мекунад. дар амал татбиқ намудани сиёсати созандаи ҳукумати мамлакат ба эҳёи ин мавзеи тарихӣ ва муаррифии санъати баланди шаҳрсозии ниёгон сабаб гардид. амалӣ намудани таҷрибаи намунавии ободкорӣ имкон фароҳам овард ки ин ҷо ба як макони фароғатии дилнишин табдил ёбад ва сокинони ноҳияи восеъ бо шукргузорӣ аз пойдории сулҳу суботи комил дар ватан ҳамарӯза ба таърихи ниёгон шинос ва фароғати худро комил намоянд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи меҳнатободи деҳоти абу абдуллоҳи рӯдакии ноҳияи восеъ майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва гулгаштро ифтитоҳ карданд. масоҳати умумии майдони парчами давлатӣ аз гулгашт 40 000 метри мураббаъро дар бар гирифта дар шафати роҳи мошингарди восеъ ховалинг воқеъ мебошад. баландии пояи парчами давлатӣ 40 метр, дарозии матои он 14 метр ва паҳноияш 7 метрро ташкил медиҳад. майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва гулгашт дар доираи ҳидоятҳои раҳнамусози пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати таҷлили сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи роҳбарияти хоҷагии деҳқонии Файзи Саид сохта шудааст. роҳравҳои ҳудуди гулгашт ба андозаи 11245 метри мураббаъ сафолакпӯш гардида, равшаннамоии он ба пуррагӣ таъмин карда шудааст. дар ҳудуд ва атрофи майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи меҳнатободи ноҳияи восеъ гулу бутаҳо ва ниҳоли дарахтони ороишӣ шинонида шудааст. дар асоси лоиҳа ва таҷрибаи муосири бунёди марказҳои фарҳангиву фароғатӣ сурат гирифтани сохтмон барои дар шомгоҳон сайругашт намудани сокинону меҳмонон дар ноҳияи восеъ мусоид мебошад. барои таъмини майдони парчами давлатӣ ва гулгашт бо об аз зери замин об бароварда шуда 3 насос насб ва обанбор сохта шудааст. ҳамзамон атрофи майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон асфалтпӯш карда шуда дар шафати он барои воситаҳои нақлиёт таваққуфгоҳ сохта шудааст. ин тадбири муҳим дар доираи ҳадафҳо ҷиҳати арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ барои баҳравар шудани ҳамагон аз имконони замонавӣ барои фароғат ва баланд шудани эҳсоси худшиносӣ мусоидат менамояд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи меҳнатободи деҳоти ба номи абу абдуллоҳи рӯдакӣ ноҳияи восеъ корхонаи дузандагӣ ва адрасбофиро ифтитоҳ карданд. иншооти замонавӣ дар доираи амалисозии ҳадафи чоруми стратегии саноатикунонӣ бо суръати мамлакат бо мақсади таъсиси ҷойҳои нави корӣ, рушди иқтисодиёт ва истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазири содиротии ивазкунандаи воридот аз тарафи соҳибкор Дилшод Асроров сохта шудааст. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташаббуси соҳибкорони маҳаллиро барои ҳарчи бештар ба шуғли доимӣ фаро гирифтани коргарону мутахассисон ва дар ин замина беҳтар намудани сатҳи зиндагии мардум муҳиму саривақтӣ арзёбӣ карданд. бино аз 4 ошёна иборат буда, дар он маркази савдо, корхонаи дузандагиву бофандагӣ, ошхона ва меҳмонхона ҷойгир мебошад. барои истеҳсоли адрас таҷҳизоти муосир насб гардида, сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин карда шуданд. маҳсулот бо инобат гирифтани талаботи бозори дохилӣ ва хориҷӣ истеҳсол шуда дорои сифати баланд мебошад. сокинони деҳоти ба номи абу абдуллоҳи рӯдакии ноҳияи восеъ метавонанд пурра аз хизматрасонии сатҳи баланди корхонаи дузандагӣ истифода намоянд. дар иншооти бунёдшаванда 150 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин шуданд. бунёди иншооти замонавӣ дар доираи дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз соҳибкорони хурду миёна сурат гирифта, афзоиши истеҳсоли маҳсулот ва рушди иқтисодиро таъмин мекунад.
асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳаи меҳнатободи деҳоти ба номи абу абдуллоҳи рӯдакии ноҳияи восе муассисаи томактабии хусусии ойшаро ифтитоҳ намуданд. 4 октябри соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳаи меҳнатободи деҳоти ба номи абу абдуллоҳи рӯдакии ноҳияи восе муассисаи томактабии хусусии ойшаро ифтитоҳ намуданд. бинои нави муассисаи таълимии томактабӣ аз ду ошёна иборат мебошад. иншоот аз ҷониби соҳибкори ватанӣ махтумби абдулҳаева бо ҷалби сохтмончиёни маҳаллӣ дастаҷамона дар масоҳати 0,73 гектар бунёд карда шудааст. имрӯз бо қадамҳои мубораки пурфайзу пурбаракати пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалии раҳмон кӯдакистон ифтитоҳ гардид. таваҷҷӯҳу дастгириҳои президенти мамлакат буд ки мо ҳамчунин иншоотҳоро бо тариқи ҳашар бунёд кардем. пешвои миллат дар ҳар як шаҳру ноҳияе ки қадам мегузорад файзу баракат меорад. модарон ҳама хушу хурсанд мешаванд. мо модарон дуогӯи он ҳастем ки ҳамеша ҷаноби олӣ соябони сари мо бошанд. қитъаи зери сохтмон 1000 метри мураббаъро ташкил медиҳад. атроф ва роҳравҳои бинои навбунёдро дар масоҳати 1800 метри мураббаъ сафолак пӯш намуданд. дар ҳудуди иншоот 120 ниҳоли дарахтони ҳамешасабзи ороишӣ ва 30 000 дона гулҳои рангоранги мавсимӣ шинонида шудааст. рӯшании иншоотро дар шаб 80 фурӯзонак дар стонпояҳои гуногун таъмин менамояд. муассисаи томактабии хусусии ойша дар доираи дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо тарҳи муосиру миллӣ бунёд гардидааст. сохтмони чунин муассисаи наву замонавии томактабӣ дар баландбардоштани сатҳи таълиму тарбия ва маърифатнокии насли ояндасози миллат мусоидат мекунад. ман ҳамчун зан модар миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат расонидани ҳастам ки дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолият муассисаҳои томактабӣ кушода ба истифода дода шудааст. мо хушбахт аз он ҳастем ки фарзандони мо дар ин қадар шароитҳои барҳаво омада таълиму тарбияи хешро мегиранд. модарон фарзандони хешро дар роҳияи ватандӯстӣ ватанпарастӣ хештаншиносӣ тарбия менамоем. дар муассиса барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани 210 кӯдак имконият мавҷуд мебошад. дар ин ҷо 20 кӯдаки ятим ва аз оилаҳои ниёзманд ройгон ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. дар кӯдакистони ойша 12 мураббие ба кор ҷалб гардидааст ва таълим дар он бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ сурат мегирад. дар бинои нав 47 камераи назоратӣ насб карда шудааст ки тавассути онҳо фаъолияти коргарон мушоҳида мегардад. мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани кӯдакистони мазкур имконияти мувофиқу муосири кору фаъолият дар шароити деҳотро таъмин менамояд. дар заминаи бунёд гардидани кӯдакистони нав 40 нафар сокини деҳоти ба номи абу абдуллоҳи рӯдакӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардид. мо мураббиён хушҳол аз он ҳастем ки бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон чунин кӯдакистони нави замонавӣ сохта ба истифода доданд. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мо омӯзгорон кӯшиш мекунем ки кӯдаконро ба роҳияи ватандӯстӣ хештаншиносӣ тарбия намоем. ҷойҳои нави корӣ таъсис дода шуд. дар оянда ҷойҳои нави кории дигар низ муҳайё мегардад. муассисаи таълимии томактабии ойша дорои ҳуҷраи қабули кӯдакон, симхонаи компютерӣ, ҳуҷраи васеъи таълимӣ, мусиқӣ, толор барои баргузор намудани чорабиниҳои фарҳангӣ, ҳуҷраҳои барҳавои хоб, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон буда, ҳар кадоми он бо мизу ҷевон ва дигар лавозимот муҳайё карда шудааст. дар саҳни кӯдакистони мазкур дар масоҳати 1200 метри мураббаъ ҷой барои бозии кӯдакон ташкил гардида, фаввора ва 6 айвонча бунёд карда шудааст ки макони асосии истироҳату фароғати кӯдакон мебошад. бинои мазкур бо системаи гармидиҳандаи алоҳида бо истифода аз барқу ангишт пайваст мебошад. маврид ба зикр аст ки қаблан бинои кӯдакистон вайрону валангор ва бекор хобида буд. акнун бо ташаббуси соҳибкори ватанӣ иншоот пурра навсозӣ ва ба талаботи замони муосир мутобиқ гардонида шуд.
сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар кӯдакистони мазкур бо мураббиёну масъулини ин даргоҳи таълимӣ суҳбати озоду самимӣ анҷом дода тарбиятдиҳандагонро ба он ҳидоят намуданд ки насли наврасро дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ ва омӯхтани илмҳои муосир ба воя расонанд. дар ин ҷо аз ҷониби президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба кӯдакони хуштоле тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. хуршедаи наҷмиддин, маҳмадсаиди камол, убайдуллои саидвалӣ аз ноҳияи восӣ. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи меҳнатободи деҳоти ба номи Абу Абдуллоҳи Рудакии ноҳияи Восе маҷмуаи бузурги хизматрасонии сайёҳӣ ва меҳмонхонаи сайёҳонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. маҷмуа дар масоҳати 1.8 гектар аз тарафи соҳибкори ватанӣ Авазхон Кабиров ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд карда шудааст, ки дорои имконоти васеъи сайру гашт мебошад. даромадгоҳи маҷмуаро бо усули меъмории миллӣ бо ҳашамат ва зебою диққатҷалбкунанда сохтаанд. сутунпояҳои даромадгоҳ, ки 22 адад мебошанд, мунаққаш оро ёфтааст. дар ҳудуди маҷмуа фавораҳо 2 ҳавзи шиноварӣ ва 1 шаршара бунёд намуданд. силсилаи тасвироти фавора, шаршара дар маҷмӯъ ҳудуди маҷмуа таърихи пурифтихори миллати тоҷик ва табиати бою рангини сарзамини бииштосои Тоҷикистонро таҷассум мекунад. меҳмонхонаи сайёҳон дар маҷмуаи замонавии хизматрасонӣ аз 4 ошёна иборат мебошад. намои берунаи иншоот бо санъати кандакорӣ ва наққошӣ оро дода шуда дорои тарҳи ҷолиб аст. дар наздикии меҳмонхона ҳавзи моҳӣ бо дарозии 170 ва паҳнои 20 метр ва гармхонаи намоишӣ дар масоҳати 2201 бунёд намуданд. ҳоло дар ҳавз 10 тона моҳӣ парвариш меёбад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки бунёд гардидани чунин иншооти муосир ва дар он ҷорӣ намудани сатҳи баланди хизматрасонӣ рушди соҳаи сайёҳиро таъмин менамояд ва дар заминаи таъсис ёфтани ҷойҳои нави корӣ сатҳи зиндагии аҳолӣ боло меравад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми созандаи соҳибкорро ба хотири истиқболи сазовор аз ҷашни муқаддаси миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатӣ ва саҳм гузоштан дар татбиқи ҳадафи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ шоистаи таҳсин ва намунаи ибрат ҳисобида масъулини ноҳияро ба истифодаи самараноки имконоти мавҷуда ҳидоят намуданд. тамошобинони азиз, тавре иттилоъ додем 3 октябр бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар амфитеатри деҳоти лоҳутии ноҳияи Ховалинг барномаи консертӣ доир гардид, ки ҳоло манзури шумо мегардад. мо бо шумо хайру хуш мекунем то нашри навбатии ахбор.